Салому алайкум ба ҳама. Сухан дар бораи кадом асар доир ба вазъи ситораҳо ва дигар ҷирмҳои осмонӣ меравад? Мирзо Улуғбек, ки худ шахси бо фазлу дониш буд, донишмандони маъруфи замонаашро ба шаҳри Самарқанд овард. Соли 1424 дар Самарқанд расадхона месозад, ки дар он олимони бузург Қозизодаи Румӣ, Алии Кушчӣ, Ғиёсуддин Ҷамшед, Мансури Кошӣ ва дигар донишмандон кор мекарданд. Натиҷаи кори чандинсолаи олимон дар ҷадвали астрономие, ки бо номи машҳур аст, ҷанбаст гардидааст. Зиҷи ҷадиди куррагонӣ. Кадом мақол мувофиқи байт аст? Ҳар ки бад мекунад, ҳам меёбад, ҳам ба дунёи дун ҷазои бадӣ. Зиёддини Нахшабӣ. Чоҳ макан, ки худ афтӣ. Аз қитъаи Зиёддин Нахшабӣ муайян кунед, ки бо кадом сабаб дар насри худ аз назми дигарон истифода накардааст. Ба насри хеш соҳибнасрӣ лоиқ раво бошад, ки орад назми ҳар кас, валекин ман наовардам дар ин наср зи саъи килки худ назми дигар кас. Азбаски худаш таъби шоирӣ дошт, барои ҳамин аз ашъори дигарон истифода намекард. Чаро боби ҳафтуми Баҳористони Абдурраҳмони Ҷомиро дорои аҳамияти илмию бадеии хос донистаанд? Ба далели тазкирагуна будани он, кадом асарро муаллиф барои тарбияи писараш Зиёддин Юсуф менависад? Баҳористони Абдурраҳмони Ҷомӣ. Кадом байти Абдурраҳмони Ҷомӣ бар шаҳри сухани фарзанди давлати падару модар аст омадааст? Ҳеҷ неъмат беҳтар аз фарзанд нест, ҷуз ба ҷон фарзандро пайванд нест. Дар кадом байт Абдурраҳмони Ҷомӣ ба ҳокимони замонааш муроҷиат намуда, онҳоро ба адлу дод даъват намудааст? Ҷаҳонподшоҳо, дар инсоф кӯш, зи ҷоми адолат майи соф нӯш. Кадом қитъаи Баҳористони Абдурраҳмони Ҷомӣ дар мавзӯи маззамати рашку нотавонбинӣ аст? Эътироз аст бар аҳкоми ҷаҳондори ҳаким, одати марди ҳасадпеша, ки хокаш ба даҳан, ҳар чӣ бинад ба кафи ғайр фиғон вардорад, ки чаро дод ба вай бесабаб, онро на ба ман. Кадом қитъаи Баҳористони Абдурраҳмони Ҷомӣ дар мавзӯи дурӣ ҷустан аз одамони бад аст? Чӯ бо ту хасм шавад сифлае на аз хирад аст, ки дар хусумати ӯ макру ҳила соз кунӣ. Ҳазор ҳила тавон сохт ва аз ҳама он беҳ, ки ҳам зи сулҳу, ҳам аз ҷангаш эҳтироз кунӣ. Кадом қитъаи Баҳористони Абдурраҳмони Ҷомӣ дар мавзӯи ситоиши азму ирода ва ҷаҳду кӯшиш аст? Боре ки осмону замин сар кашид, аз он мушкил тавон ба ёварии ҷисму ҷон кашид. Ҳиммат қавӣ кун, аз мадани раҳравони ишқ, конборро ба қуввати ҳиммат тавон кашид. Кадом шарҳ ба байти Абдурраҳмони Ҷомӣ мувофиқ аст? Ҳар писар, ку аз падар лофад, на аз фазлу ҳунар, филмасал гар дидаро мардум буд, номардум аст. Фарзанди лоиқ бо илму донишаш мефахрад, ки бо номи падараш, на ба номи падараш. Абдурраҳмони Ҷомӣ дар Баҳористон дар ситоиши кӣ чунин гуфтааст? Ба Хамсаи Низомӣ беҳ аз вай касе ҷавоб нагуфт. Амир Хусравӣ Деҳлавӣ. Маънои дурусти Сабҳат ул Аброр асари Абдурраҳмони Ҷомӣ кадом аст? Донаҳои накӯкорон. Маънои дурусти Силсилат уз Заҳаб асари Абдурраҳмони Ҷомӣ кадом аст? Занҷирҳои тиллоӣ. Абдурраҳмони Ҷомӣ дар Баҳористон дар бораи кӣ чунин гуфтааст? Татаббуи пайрави Хоконӣ мекунад, ҳарчанд дар қасида бар вай нарасида, аммо ғазалро аз вай гузаронида, мақбули ҳама кас афтодааст. Амир Хусравӣ Деҳлавӣ. Мавзӯи порчаи шеъриро аз Баҳористони Абдурраҳмони Ҷомӣ муайян кунед. Ҳар чӣ омад ба дасти марди карим, ҳама дар пои дӯстон афшонд. Вон чӣ андохт сифлатабъи лаим, баъди марг аз барои душман монд. Саховат ва хасисӣ. Кадом шарҳ ба байти Абдурраҳмони Ҷомӣ мувофиқ аст? Ҳеҷ неъмат беҳтар аз фарзанд нест, ҷуз ба ҷон фарзандро пайванд нест. Фарзанд беҳтар аз молу сарват аст ва бо ҷони одам пайвастагӣ дорад. Мақсади асосии Камолиддини Биноӣ аз навиштани достони Беҳрӯз Баҳром чист? Додани панду андарз ва ба роҳи рост ҳидоят кардани хонандагон.
шарҳи муносиби байти Абдулқодири Бедил кадом аст? Аз қудрати иттифоқ ғофил нашавӣ, дандонҳо сангро ба ҳам мешикананд. ҳамбастагию дӯстӣ боиси пешрафт мегардад. шарҳи муносиби байти Абдулқодири Бедилро интихоб кунед. Маънии баланди ман фаҳми кунд мехоҳад. Сайри фикрам осон нест, кӯҳаму кӯтал дорам. Шоир аз баландмазмун будани ашъораш ва онро фаҳму дарк карда натавонистани ҳар кас сухан мегӯяд. Абдулқодири Бедил дар байти зерин чӣ гуфтан мехоҳад? Фулод ба оҳан шараф аз ҷавҳар ёфт, беилм зи ҷинси хеш мумтоз нашуд. Илм ба инсон бартарӣ мебахшад. Саидои Насафӣ дар байтҳои зерин намояндаи кадом табақаи ҳунармандонро васф кардааст? Асоси хонаҳоро уст устод, ба аҳди уст ошиқ хонаобод, ба ҳар манзил гузорад по ҳамон дам, кунад чун теша синҷи хона муҳкам. Наҷҷор. Кадом сухан дар бораи баҳориёти Саидои Насафӣ дуруст аст? Намунаи комили асари тамсили мунозиравӣ аст. Байтҳои зерин ба кадом бахши шаҳрушуби Саидои Насафӣ аст? Гузорад пой бар ҳар остона, кунад он хонаро оинахона, ба килки худ намесӯзад ситамро, кунад ангушти ӯ кори қаламро. Дар таърифи Наҷҷор. Сухан дар бораи кадом асар меравад? Дар ин асар намояндаи 12 касбу ҳунар ба таври ҳазломез васф карда мешавад, аз ҷумла доир ба намояндаи касбу корҳои мухталифи давр: заргару бофанда, кулолу мӯзадӯз, деворзану кабобпаз ва ғайра тавсифҳои рангин ба назар мерасад. Шаҳрушуби Саидои Насафӣ. Кадом хулоса ба байтҳои баҳориёти Саидои Насафӣ мувофиқ аст? Мурре шунидае ки Сулаймони вақтро бар аҳди худ барони малах карда меҳмон. Ин рутба шуд муяссари ӯ аз шикастагӣ, варна чӣ ҳадди мурчаву лашкари гарон. Агар ба таърих нигоҳ кунем, дар меёбем ки бузургию шаҳомат дар хоксорию заҳматкашӣ аст, на дар фахрфурӯшию манманӣ. Кадом байти Камолдини Биноӣ бо байтҳои зерин ҳамаъност? Сухан бисёр дону андаке гӯй, якеро сад магӯ, садро яке гӯй. Мухтасар гӯ, каломи тӯл гузор, арз манзур кун, фузул гузор. Бадриддини Ҳилолӣ дар як ғазалаш мегӯяд: кори ман аз ҷумлаи олам ҳамин ишқ асту бас. Кадом шарҳ ба ин сухани шоир мувофиқ аст? Шоир ҳамеша аз ишқу муҳаббат сухан мегӯяд. Мавзӯи эҷодиёташ ишқ аст. Кадом масъала дар ғазалиёти ҳаҷвии тақсими мероси Абдураҳмони Мушфиқӣ мазаммат шудааст? Нобаробарии марду зан. Кадом сухан дар бораи Савонеҳ ул Масолик ва Фарросих ул Мамолики Қори раҳматуллоҳи возеҳ аст? Дар адабиётшуносӣ ин гуна асарро асари ёддоштӣ ва сафарнома мегӯянд. Дар байти зерин Амир Хусравии Деҳлавӣ ба кадом воқеа ишора намудааст? Сайф аз сарам бирафту дили ман дунӣ монд, дарёи ман равон шуду дури ятим монд. Дар ҷанги ба муқобили Чингизён кушта шудани падари шоир. Порча аз кадом асари Аҳмади Дониш интихоб шудааст? Навбате ба Масъҳуби Абдулқодирбеки додхоҳ дар мавриди тӯи императури Рус ва ҳукми давлати Бухорои Шариф ва пойтахти давлати Русия ва расми таҳният ва сафурат бо тӯҳафу ҳадоёи лоиқа иттифоқи вуруд воқеъ шуд. Наводир ул Вақоеъ. Порча аз кадом асари Аҳмади Дониш интихоб шудааст? Боре дар пойтахти императури Рус будам. Шабе аз хоб барҷастам, бинобар тараддуди мардум ба кӯча давидам. Ҳама рафиқон рафтаанд, сабаб пурсидам, гуфтанд. Маҳалле оташ гирифта ба тамошо баромаданд. Наводир ул Вақоеъ. Порча аз кадом асари Аҳмади Дониш интихоб шудааст? Дар он овон Шукурбек ном дузди шабрав дар Бухоро истило ёфта, басе захиму ҷасим ва айёрпеша буд. Дар шаб бо 100 нафар муқобил шудӣ. Ҳарчанд диловарони зурозмо ва баҳодурони разморо сари роҳаш мегирифтанд, тоби муқобала наёварда рӯй ба гурез мениҳоданд. Наводир ул Вақоеъ.
дар кадом байти Шамсиддин Шоҳин ситамгорӣ амири Бухорову атрофиёнаш ва ба шахсони зулмпеша мансаб додани онҳо таъқид шудааст? Зимоли ятимон ситонад боҷ, ба қуттои тамғо бибахшад тоҷ. Шарҳи муносиби байти Ҷунайдуллоҳи Ҳозиқро муайян кунед. Ҳозиқ магӯ ба бехирадон рози ишқро, аз амбару абир кашад гову ҳар чӣ ҳаз. Бо ҳар кас ба андозаи фаҳму даркаш сухан бояд гуфт. маънии байтию байди зокониро муайян кунед. Ба мазоҳат нагуфтам ин гуфтор, ҳазл бигзору ҷид аз ӯ бардор. Гуфтори ман барои хандаю шӯхӣ нест, балки дар дохили ҳазлҳои ман суханҳои ҷиддӣ пинҳон аст. Дар бораи мушу гурбаи Убайди Зоконӣ кадом хулоса дуруст аст? Асари тамсилӣ буда, дар он воқеиятҳои иҷтимоӣ сиёсии давр нишон дода шудааст. Ҳикояти калимоти Коҳи Афридун дар кадом асар омадааст? Синдбодномаи Заҳирии Самарқандӣ. Кадом сухан аз Синдбодномаи Заҳирии Самарқандӣ бо ин панди Абдуллоҳи Ансорӣ мувофиқ аст? Тадбир бо мардуми оқил ҷӯй. Машварат бо марди доно кун, то аз маслиҳати хом эмин бошӣ ва корҳои ту аз симати ростӣ наяфтад. Маънии байти Саъдии Шерозӣ бо кадом панд аз Синдбодномаи Заҳирии Самарқандӣ мувофиқ аст? Ба аввали ҳама кори таъаммул авлотар бикун, вагарна пушаймон шавӣ ба охири кор. Сухани ноандешида магӯй, то дар ранҷи нодониста наяфтӣ ва корҳоро оқибат нигар ба аввал. Соҳиби Табризӣ дар байти зерин ба кадом масъала ишора намудааст? Маҳв кай аз сафҳаи дилҳо шавад осори ман, ман ҳамон завқам, ки меёбанд аз гуфтори ман. Бардоштҳои фикрӣ ва таъсирпазирии ояндагон аз ашъораш. Кадом шоир ба Абдулқодири Бедил ва осори ӯ чунин баҳо додааст: баланд аст аз фалак маъвои бедил, набошад ҳеҷ касро ҷои бедил. Нақибхони Туғрал. Мавзӯи ҳикояти писари пирамарди достони Беҳрӯз Баҳроми Камолиддин Биноӣ кадом аст? Фоидаи илм ва мақоми шахсии донишманд. Кадом сухан дар бораи бадоии Улвақои Зайниддин Маҳмуди Восифист? Дар адабиётшиносӣ ин гуна асарро асари ёддоштӣ ё ёддошт мегӯянд? Дар ҳикояти Зиёрати ҷомӣ аз бадоии Улвақои Зайниддин Маҳмуди Восифӣ бештар кадом сифатҳои Мавлоно ҷомӣ инъикос ёфтааст? Хоксорию фурӯтании шикебоӣ меҳрубонӣ. Давоми мантиқии мисраи зерини Ҳофизи Шерозиро муайян кунед. Фардо ки пешгоҳи ҳақиқат шавад падид. Шарманда раҳраве ки амал ба маҷоз кард. Савонеҳ ул Масолик ва Фарросих ул Мамолик ки Қори Раҳматуллоҳи Возеҳро чӣ метавон номид? Сафарнома. Идомаи мантиқии мисраи зерини Камолиддини Хуҷандиро муайян кунед. Ёр гуфт аз ғайри мо пӯшон назар, гуфтам ба чашм. Вон гаҳе дуздида дар мо менигар, гуфтам ба чашм. Идомаи мантиқии мисраи зерини Камолиддини Хуҷандиро муайян кунед. Дӯст медорад дилам ҷавру ҷафои дӯстро. Дӯсттар аз ҷону сар дарду балои дӯстро. Идомаи мантиқии мисраи зерини Камолиддини Хуҷандиро муайян кунед. Зон сон ки дорӣ аз хеш дурам. Гар мирам аз ғам, аз ман надонӣ. Идомаи мантиқии мисраи зеринро муайян кунед. Юсуфи ман аз харидорон касодӣ мекашад. Саидуни Насафӣ. Бар дукон оташ занам аз сардии бозори хеш. Идомаи мантиқии мисраи зеринро муайян кунед. Бо қомати хамида равам сӯи бӯстон. Саидуни Насафӣ. Назораи бунафшаву райҳон ғанимат аст. Идомаи мантиқии мисраи Саидуни Насафиро муайян кунед. Интихоб кунед. Дар талоши баҳр чун гирдоб саргардон шудам. Хасрати лабҳои хушки соҳилам омад ба ёд. Идомаи мантиқии мисраи зеринро муайян намоед. Баромад боди субҳи бӯи Наврӯз. Саъдии Шерозӣ. Ба коми дӯстону бахту пирӯз. Идомаи мантиқии мисраи зеринро муайян намоед. Тавофи Каъбаи дил кун, агар диле дорӣ. Ҷалолиддини Балхӣ. Дил аст Каъбаи маънӣ, ту гил чӣ пиндорӣ?
идомаи мантиқии мисраи зеринро муайян намоед. Ди шайх бо чарроғ ҳаме гашт гирди шаҳр. Ҷалолиддин Балхӣ. Казде вудад маълуламу инсонам орзуст. идомаи мантиқии мисраи зерини Камолиддин Биноиро муайян кунед. ёдам омад ки баҳри касби адаб мешудам тифл ҷониби мактаб. идомаи мантиқии мисраи зерини соҳиби Табризиро муайян кунед. ба мағриб метавонад рафт дар як рӯз аз машриқ. гузорад ҳар ки чун хуршед гом оҳиста оҳиста. идомаи мантиқии мисраи Саидони Насафиро интихоб кунед. мурғи беболу паре дидам дилам омад ба ёд. нолаи ҷуғзе шунидам манзилам омад ба ёд. идомаи мантиқии мисраи Ҳофизи Шерозиро муайян кунед. мушкиле дорам зи донишманди маҷлис боз пурс. тавба фармоён чаро худ тавба камтар мекунанд. идомаи мантиқии мисраи зерини Ибни Яминро муайян кунед. ду дӯст бо ҳам агар якдиланд дар ҳама ҳол. ҳазор таънаи душман ба ним ҷав нахаранд. идомаи мантиқии мисраи Тошхуҷаи Асириро муайян кунед. одамият чист? Худро дур аз шар доштан. хайрхоҳӣ халқ будан, нафъи безар доштан. нақибхони Туғрал дар байтҳои зерин кадом маъниро таъқид менамояд? маро гӯянд халоқулмаъунӣ. набудам қабл аз ин, аммо кунунам. агар бо фазл гашти рутба ҳосил, дар оғӯши қамар буди сукунам. бо тафохурӣ шоирона ба мавқеъ ва мартабаи худ ишора мекунад. нақибхони Туғрал дар як ғазали худ мақоми кадом адиби гузаштаро аз фалак баланд дониста, касеро дар ҷаҳон ҳамтои ӯ надидааст. Абдулқодири Бедил. шарҳи дурусти байти Хоҷӣ Ҳусайни Кангуртиро интихоб кунед. ҷаҳонӣ санъатам, дар баҳри маънӣ гавҳар эҷодам. вале ҳамчун садаф ҳоҷӣ надонам худситоиро. ҳарчанд аз истеъдоду ҳунар баҳравар ҳастам, аммо ситоиши худро лоиқ намедонам. шарҳи дурусти байти Ҳоҷӣ Ҳусайни Кангуртиро интихоб кунед. ваз суҳбати ноаҳлу касони ҷоҳил пайванд агар бувад, дурӣ бинамо. аз дӯстӣ бо одамҳои нодону ҷоҳил дур кун, ҳатто агар хешу таборат бошанд. шарҳи муносибтари байти Ҳоҷӣ Ҳусайни Кангуртиро интихоб кунед. бо аҳли ҳунар нишино, шахси доно. гар заҳр диҳад, бихӯр чӯ шаҳду ҳалво. бо инсонҳои оқил ҳамнишин шав ва агар номеҳрубонӣ ҳам кунанд, онро таҳаммул кун. кадом омил дар ташаккули шахсияти Садриддин Айнӣ таъсири ҷиддӣ гузошт? даромадан ба хизмати Садри Зиё ва ошноӣ бо аҳлу илми фарҳанги Бухоро. сухан дар бораи кадом асари Садриддин Айнӣ меравад? ҷафою зулме ки бозор медид дар роҳи худогоҳӣ ва бедории шуури иҷтимоӣ ёдгор сабақ гардиданд. шиносоӣ ва суҳбатҳои Абдуллохоҷа бо ёдгор дар зиндони Бухоро ба болоравии шуури иҷтимоии ӯ мусоидат мекунад. духунда. Садриддин Айнӣ бо сухани зерин ба кадом масъала ишора намудааст? истеъдоди Туғрал бисёр комил ва хаёлаш мустаъиди омодаи болоравӣ буд. ҳунари волои шоирӣ ва услуби хоси эҷоди Туғрал. Садриддин Айнӣ байтҳои зеринро дар вафоти кадом адиб гуфтааст? дар даҳр баҳор асту хазон аст, валекин афсӯс тавон хӯрд бар он гул, ки ҷавон рафт аз маҳфили аҳбоб. дар ин мотами ҷонсӯз, то абри сиёҳ дудсифат оҳу фиғон рафт. пайрав Сулаймонӣ. омӯзиши эҷодиёти кадом адиби рус ба Садриддин Айнӣ имконият додааст, ки моҳияти иҷтимоии воқеаҳои ёддоштҳоро тақвият бахшад? М. Горький. омӯзиши кадом асар дар Садриддин Айнӣ инқилоби фикриро бедор кард ва ба сари ӯ савдои насрнавишавиро ҳам андохт? Наводир ул Вақоеи Аҳмад Дониш. байт эпиграфи кадом асари Садриддин Айнист? зи сар бигзашт бе ту оби чашмам, яке аз саргузаштам бе ту ин аст. Одина.
кадоме аз ин мақолаҳои Садриддин Айнӣ дар давраи ҷанги бузурги ватанӣ ва дар мавзӯи ватанпарварию ҷонисорӣ навишта шудаанд? Деви ҳафтсар, хари бедун. Садриддин Айнӣ сухани зеринро дар бораи Нақибхони Туғрал дар кадом асараш овардааст? Истеъдоди Туғрал бисёр комил ва хаёлаш мустаъиди омодаи болоравӣ буд. Намунаи адабиёти тоҷик. Сухани зеринро кадоме аз ин бузургон гуфтааст? Фитрат аз талабагони истеъдодноку аз ҳама фозили Бухоро ба шумор мерафт. Садриддин Айнӣ. Садриддин Айнӣ ин хона гуфта маҷозан кадом асарашро дар назар дорад? Ин хона зи хишти кӯҳан андохтаам, дар вай ҷашне зирафтагон сохтаам, то аҳли замони мо бидонанд, ки ман як умри ҷавонӣ ба чӣ раҳ бохтаам. Ёддоштҳо. Кадом адиб бо тахаллуси ҷунунӣ шеър менавишт? Садриддин Айнӣ. Кадом адиб бо тахаллусҳои сифлӣ ва муҳтоҷӣ шеър менавишт? Садриддин Айнӣ. Мақола ва мактубҳои дар бораи забон таълиф намудаи устод Айнӣ дар кадом қатор оварда шудаанд? Ҷавоби ман мактуби кушода ба Рафиқ Толис. Дар таърихи адабиёти тоҷик охирон достони Лайли ва Маҷнунро кӣ навиштааст? Нақибхони Туғрал. Сухан дар бораи кадом образ ёддоштҳо аст? Ба самимияту донишмандӣ ва далерӯю кордонияш хонандаро ба ваҷд меорад. Зебо ва босавод аст. Шеърҳои бисёр медонист ва як ғазали Ҳофизро, ки бо байти «Даст аз талаб надорам, то коми ман барояд, ё тан расад ба ҷонон, ё ҷон зи тан барояд» оғоз мешуд, ба такрор хона гирья мекард. Ҳабиба. Ин рубоӣ дар кадом асари Садриддин Айнӣ ҳамчун эпиграф истифода шудааст? Ин хона зи хишти кӯҳан андохтаам, дар вай ҷашне зирафтагон сохтаам, то аҳли замони мо бидонанд, ки ман як умри ҷавонӣ ба чӣ раҳ бохтаам. Ёддоштҳо. Ин матн аз кадом асари Садриддин Айнист? Бас, гуфт падарам ва чашмонашро ба тарафи ман гардонда сухани худро давом дод. Хон, дар чӣ гуна душворӣ бошад ҳам хон, лекин қозӣ нашав, раис нашав, имом нашав. Агар мударрис шавӣ, майлат. Ёддоштҳо. Абулқосим Лоҳотӣ кадом асарро ҳамроҳи ҳамсараш С. Боно аз забони англисӣ ба тоҷикӣ тарҷума кардааст? Отеллои Вилям Шекспир. Аз рӯи мазмуни байт баён кунед, ки он ба кӣ тааллуқ дорад. Аз саёд раҳ мекун, маранҷон ним ҷонамро, пару болам бикан, аммо масӯзон ошиёнамро. Абулқосим Лоҳотӣ. Аз рӯи мазмуни байт муайян кунед, ки он ба кӣ тааллуқ дорад. Ҳама доди ватанхоҳӣ зананд, аммо намедонам ватанхоҳӣ ба гуфтор аст ё кирдор, ё ҳарду. Абулқосим Лоҳотӣ. Аввалин бор қиссаи шинели Н.В. Гогол аз тарафи кӣ ба тоҷикӣ тарҷума шудааст? Аҷзии Самарқандӣ. Дар порчаи зерин бар романи восеи Сотим Улуғзода кадом хислатҳои Абдуллаҳадхон лаҳзаи вафоти падарро интизори кашиданаш нишон дода шудааст? Ӯ хавотир кашида фикр мекунад, ки мабодо мисли 2 моҳ пеш падараш боз сиҳат ёбад. Инро фикр мекунаду ба худ ларзида дар дилаш мегӯяд: не, ҳеҷ мумкин нест, ки вай намирад, бояд бимирад. Мансабхоҳӣ, хирси сарвату ҷоҳу ҷалол. Ревахшиён дар асари ривояти суғдии Сотим Улуғзода кист? Падари Виркан. Аз рӯи матни зерин муайян намоед, ки сухан дар бораи кадом симои асари ривояти суғдии Сотим Улуғзода меравад. Падараш дар пирсолагӣ ба Самарқанд баргашт. Дар деҳаи Ревдод, ки зодгоҳаш буд, сукунат ихтиёр кард. Фарзанди даштҳои беканор ва кӯҳҳои баланд, ба деҳқонию боғдодӣ одат накард. Ҳавасаш ба асп ва камон буду бас. Виркан. Дар порчаи зерӣ аз романи восеи Сотим Улуғзода кадом хислатҳои восеъ нишон дода шудааст?
худо туро одам офаридааст. Агар туро хар карда савор шаванду ту ба ин тан диҳӣ, тоқат кунӣ одам нестӣ, офарандаатро муттаҳам кардаӣ. Худшиносӣ ба номусӣ. Дар ҷумлаи зерин аз субҳи ҷавонии мо Сотим Улуғзода кадом хислати падари собир нишон дода шудааст? Дастони пурзури кормуштоқашро ба ҳар коре ки рост ояд мезад. Меҳнатдӯстӣ. Кадом асар натиҷаи фаъолияти драматургии Сотим Улуғзода аст? Ҷавонии Ибни Сино. Дар матни зерин кадом хислатҳои Ризо романи воситаи Сотим Улуғзода нишон дода шудааст? Ризо ба муқобили душман аввал гулӯлапаронӣ ва баъд сангпаронӣ мекунад ва чун як қисми сарбозон ба воситаи Амад аз дарё гузаштанӣ мешавад, ӯ худро ба ӯ андохта ба амал мерасад ва бо кордча кӯпсарҳои таги Амадро чок карда, сарбозонро бо тиру туфангу шамширҳояшон ғарқ мекунонад. Далелрӯи чолокӣ ва кордонии ӯ. Очерку ҳикояҳои Сотим Улуғзодаро муайян кунед. Биби сайёҳати Бухоро бо ҳамроҳии айнӣ. Марги Ҳофиз. Сухан дар бораи кадом асари Сотим Улуғзода меравад? Зайнаб аз майдони ҷанг хатти сиёҳ мегирад, ки шавҳараш Ҷурабек дар муҳориба қаҳрамонона ҳалок гардидааст. Ӯ баъди як соли мотам ба хотири аз гапу калочаҳои мардум раҳоӣ ёфтан, бо Ориф Каримов ном муҳандис издивоҷ мекунад. Ёрони боҳиммат. Пайрав Сулаймонӣ духтари Чингизи хунхор гуфта ба кӣ ишора намудааст? Оҳу фиғон кашидаму гуфтам, ки дӯстон ҳастам асири духтари Чингизи хунхор. Ба Нина ном Тотordухтар, ки шоир ба ӯ ошиқ будааст. Шеъри алайҳи зани казак, ки М.Ю. Лермонтовро кадом адиб ба тоҷикӣ тарҷума кардааст? Ҳабиб Юсуфӣ. Кадом асари Абулқосим Лоҳутӣ дар асоси воқеаи мушаххас эҷод гардидааст? Ғалабаи Таъния. Аз байти зерин муайян намоед, ки Тошхуҷа асири кадом масъаларо ба миён гузоштааст? Гар аз ҷайҳун дусе ҷӯ ҳафр оранд, Бухору Хевару Фирдавс созанд. Обёрӣ кардани заминҳои ташналаби Осиёи Миёнаро. Доир ба матни зерин андешаронии Робия аз қиссаи Ситораҳои сари танӯри Сайф Раҳимзоди Афардӣ. Кадом сухан дуруст аст? Шодӣ мекунам, ки офтобаки болои танӯри мо фурӯзон мемонад. Дигар нисфи шаб касе ба тирезаи мо нохун намезанад. Ман акнун ҳам модар дорам, ҳам Қодир. Робия Қодирро оварандаи бахту саодат ва пушту паноҳашон медонад. Дар порчаи зерин аз шеъри Бозор Собир ба кадом масъала ишора шудааст? Қиссаи мурғи самандар пеши ман афсона нест, саргузашти мардуми печидафарёди ман аст. Он ки месӯзад, вале аз тӯдаи хокистараш мекунад парвоз чун паррандаи оташпараст. Таърихи фоҷиабор ва аз нав қомат рост кардану аз пайи ободкорӣ шудани тоҷикон. Дар ин порчаи шеъри Бозор Собир чиро таъқид намудааст? Халқ бар шеъри тару бар гармии дидори ӯ чун ба иқлими ватан бисёр одат карда буд. Ҳар куҷое буд Турсунзода Мирзо халқ буд, ҳар куҷое халқ буд Мирзои Турсунзода буд. Шоири маҳбуб будани Мирзо Турсунзода ва ҳамеша дар миёни халқ будани ӯро. Дар банди зерини шеъри дар оғӯши кӯҳистони Бозори Собир кадом масъала ба миён гузошта шудааст? Кӯҳ гуфтам ман, Бадахшон кӯҳ гуфт, қуллаҳои осмонбӯси зарафшон кӯҳ гуфт, кард овози маро такрор кӯҳистони ман, ҳамзабон, ҳамдард, ҳамтақдиру ҳамармони ман. Ягонагӣ ва ҳамтақдирии ватану ватандор. Вобаста ба матни зерин суханони Фирӯза аз романи Духтари оташи Ҷалол Икромӣ кадом хулоса дуруст аст? Рафта ба амир ва подшобибӣ гӯед, ки мо аз оташ, аз аҷал ва аз тиру туфанг наметарсем. Оташ ҳам аҷал ҳам тиру туфанг ҳам аз азобу уқубати бандагии канизӣ ва дар бори шумо беҳтар аст.
сӯзаду хокистар шавад хонумонатон, ки хонумони моро сӯхтед. Фирӯза зани ҳақталош ва ҷасур аст. Маргро аз бандагӣ бартар медонад. Кадом навиштаи Ҳабиб Юсуфӣ ба масъалаҳои адабиётшиносӣ ва нақди адабӣ бахшида шудааст? Баҳр дар пиёла. Мақолаҳои шеърҳои зидди фашистии лоҳутӣ ва боз якчанд калима дар бораи поэзияи имрӯзаи мо ба кадом самти фаъолияти Ҳабиб Юсуфӣ дахл доранд? Адабиётшиносӣ. Байти зерини Тошхоҷа Асирӣ кадом маъниро бозгӯӣ мекунад? Ман амиратро ба як мирӣ намегирам. Бирав. Илтифоти ӯ надорад қимати як дона ҷав. Шоир шахсият ва лутфи амири Бухороро беарзиш донистааст. Лоиқ Шералӣ дар ин байтҳо ҷамъбастии таркиббанди ману ту кадом масъаларо таҳқиқ намудааст? Пас биё даст ба ҳам додаву паймон созем, дар баъду нек ба ҳам будаву даврон созем. Дар ҳарими диламон маъбади имон созем, на шимолӣ, на ҷанубӣ як инсон созем. Ягона роҳи аз парокандагӣ раҳонидани халқу кишвар оштӣ ва аҳду паймони ҳамватанист. Лоиқ Шералӣ кадом адибро васф намудааст? Бас аз хокистарӣ хомӯш оташҳо фурӯзондӣ, шарарҳое басу аз сангҳои сард рӯёндӣ. Сари гӯрии ниёгон машъала афрӯхтӣ аз меҳр, аз ин рӯ ҳамчун машъал дар сари дасти замон мондӣ. Садриддин Айнӣ. Манзури Лоиқ Шералӣ аз ин байтҳо чист? Шоири фарзонаро асру замон бар ниёзи хештан меоварад. Модари танҳо назояд шоире, халқ ӯро баҳри худ меофарад. Шоирони бузург бо ниёзи асру замон зода мешаванд. Онҳо ба ҳамаи мардум тааллуқ доранд, на ба як модар. Доир ба дубайтии зерини Гулназар кадом сухан дурусттар аст? Дубайти меҳри ту дар мағзи дилҳост. Ба ҳар давру замон қадри ту волост. Чу ширин аст умри кӯтаҳи мо, ду байти кӯтаҳи ту ҳам гуворост. Шоир ҳаҷми хурди дубайтиро нозукбинона ба умри кӯтоҳи одамӣ монанд кардааст. Дар суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон мисраи «Ту аз умеди рафтагони мо» нишонаи чӣ маънӣ дорад? Муаллиф сарзамини Тоҷикистонро ёдгории гузаштагони баромади тоҷик медонад. Асарҳои Шоҳ Лири, Вилям Шекспир ва дод аз дасти ақли А. Грибоедовро кадом адиб ба тоҷикӣ тарҷума кардааст? Абулқосим Лоҳутӣ. Кадом асари Фазлиддин Муҳаммадиев аввалин намунаи асари детективӣ дар адабиёти тоҷик ба ҳисоб меравад? Тири хокхӯрда. Доир ба ҷумлаҳои зерини Фазлиддин Муҳаммадиев кадом сухан дурусттар аст? Хоксорӣ албатта чизи нағз, писарам муаллим, аммо ба мақолнависӣ кас ҷиддӣ машғул шавад, меарзад бисёр кори хайр. Муаллиф навиштани мақолаҳои хунданиро кори хуб дониста, онро тарғибу ташвиқ кардааст. Дар кадом асар Саттор Турсон образҳои Рашод, Раҳими Акбар ва Насрин тасвир ёфтаанд? Санг дар бағал ба тӯфон. Мавзӯи асосии қасидаи Кремли Абулқосим Лоҳутӣ кадом аст? Танқиди гузашта ва васфи ҳаёти нав. Дар бандубаст ва хатти сюжети қиссаи Ситораҳои сари танӯри Саиф Раҳимзоди Афардӣ кадом масъала мавқеи асосӣ дорад? Фаъолият ва андешаҳои кӯдак. Тошхоҷаи Асирӣ дар порчаи зерин киҳоро мавриди ҳаҷву тамасхур қарор додааст? Баъд ӯ гуфтам: ту агар аллома бошӣ, чаро дар банди ин аммума бошӣ? Агар алломаи аммумаат чист? Агар аммумаи алломаат кист? Муллоҳои хурофотии зоҳирпараст ва аввомфиребро. Байти зерин кадом мавзӯи ашъори Мирзо Турсунзодаро инъикос мекунад? Чунки ман ёри меҳрубон дорам, ёр не ҷон ба ҷои ҷон дорам. Ишқу муҳаббат. Шоир дар мисраъҳои зерин ба кадом масъала ишора кардааст? Надорам тоқати доғи писар дидан дигар ҳаргиз, саросар сӯхтори пуршарар дидан дигар ҳаргиз.
ба ҳар як хона тифли бепадар дидан дигар ҳаргиз, ҳаёти одамиро дар хатар дидан дигар ҳаргиз. Мирзо Турсунзода. Ҷанг ва паёмадҳои харобиовари он. Мирзо Турсунзода дар кадом асар образҳои Қодир, Микола, Саодат ва Маринаро тасвир намудааст? Писари Ватан. Байти зерин кадом мавзӯи ашъори Мирзо Турсунзодаро инъикос мекунад? Шодам, аммо мехӯрам ғамҳои халқи дигаре, дар назар меоварам тороҷгашта кишваре. Ҳамдилӣ ва инсондӯстӣ. Аз матн муайян кунед, ки сухан дар бораи кадом асари тарҷума намудаи Абулқосим Лоҳитӣ меравад. Ҳамроҳи ҳамсараш Эсбоно бевосита аз забони англисӣ ба забони тоҷикӣ тарҷума кардааст. Ин намоишнома соли 1939 дар Театри драмавии тоҷик ба саҳна гузошта шуда, соли 1941 дар Деҳаи адабиёти тоҷик дар Москав бо муваффақият намоиш дода шуд. Сюжети намоишнома дар асоси рашку ҳасад фароҳам омадааст. Отеллои Шекспир. Чаро Халилуллоҳи Халилӣ дар шеъраш «Гӯед ба Наврӯз, ки имсол наояд» гуфтааст: дар кишвари шоир сулҳу субот барқарор несту ҷанг идома дорад. Аз матн муайян намоед, ки сухан дар бораи кадом асари тарҷума намудаи Абулқосим Лоҳитӣ меравад. Дездемонаи покдоман бегуноҳ кушта мешавад. Дигар зинда мондани маъно надошт. Генерал ашкрезон ба ҳозирин васият карда худашро ба ханҷар мезанад ва бусакунон куштамад. Эй бути нозанинам, изн деҳ акнун туро бусакунон бимирам. Гӯён ба рӯи мурдаи Дездемона меафтад. Отеллои Шекспир. Дар байти Боқӣ Раҳимзода сухан дар бораи чӣ меравад? Раззоқи олам асти, эй баргузида деҳқон, васфи туро сароям, то ҳаст дар танам ҷон. Шоир кишоварзро мавриди ситоиш қарор додааст. Аз рӯи мазмуни байтҳо муайян кунед, ки аз кадом шеъри Боқӣ Раҳимзода гирифта шудаанд. Ҳарфе дуруст хондам, аз шавқ медамидӣ. Ноқис ки менавиштам, бар хеш метапидӣ. То сарбаланд бошам, бисёр сар хамидӣ. Бори гарони меҳнат бар дӯши худ кашидӣ. Муаллим. Аз рӯи муҳтавои байтҳо муайян кунед, ки аз кадом асари Муъмин қаноат оварда шудааст. Ба ёди рӯзҳои рафтаи монда, ба ёди номаҳои ишқӣ нохонда, ба ёди захмҳои дар ҷигар монда, ба ёди мурдаҳои дар сафар монда, ба ёди ҳарду устодам, зи дунёи дарунам роз бикушодам. Китобҳои захмин. Аз рӯи мазмуни мисраъҳо муайян кунед, ки аз кадом шеъри Муъмин қаноат интихоб шудаанд. Агар душман ба по бошад, зи рӯяш хез мекардӣ. Агар афтода бошад зерне, парҳез мекардӣ. Аҷаб рафтори пандомез мекардӣ. Гули бодом. Кадом зарбулмасал ё мақол маънии байти Тошихоҷаи Асириро ифода мекунад? Пиндор, ки арзанат наёрад гандум, ҳар дона, ки киштаи ҳамон бардорӣ. Ҳар чӣ кори бараш ҳамон даравӣ. Романи Шуроби Раҳим Ҷалил ба кадом мавзӯъ бахшида шудааст? Фаъолияти табақаи коргари тоҷик дар ду давраи иҷтимоӣ. Кадом образ дар романи Шуроби Раҳим Ҷалил монанди Лутфуллогупон аз ёддоштҳои Садриддин Айнӣ ва Фосеҳ аз восеъи Сотимуллозода дорои қувваи азмии ҷисмонист? Хол. Образҳои Давлат ва Пётр дар кадом асари Раҳим Ҷалил тасвир шудааст? Шуроб. Холи Ворухӣ образи мусбати кадом асари Раҳим Ҷалил аст? Шуроб. Қиссаи паррончакҳои Абдулҳамид Самад ба кадом мавзӯъ бахшида шудааст? Зиндагӣ ва фаъолияти донишҷӯён, шахсияти онҳо дар ҷомеа. Ин ҷумлаҳо дар бораи кадом асаранд? Дар як деҳаи дурдаст мутахассисон ба кашидани хати барқ машғуланд. Дар он ҷо Сайрам ном зани ҷавон бо духтарчаи 8-9 солааш зиндагӣ мекунад. Таътили тобистона аст ва Робия ҳангоми дар саҳро будани модараш хонаро нигаҳбонӣ мекунад. Ситораҳои сари танӯри Сайф Раҳимзоди Афардӣ.
сухан дар бораи кадом асари Ҷалол икромӣ меравад? Заду хурд асосан дар бутин ва дили Анвар рӯй медиҳад ва дар ниҳоди ӯ байни ҳиссиёту ақл ва ишқи ногаҳониву вазифаи инсонӣ талош сар мешавад. Гирифтории Анвар ба ишқи нобаҳангом дар боби ҳафтум хеле самимӣ ва муфассал тасвир гардидааст. Ман гунаҳкорам. Дар байти зерин Абулқосим Лоҳутӣ чӣ гуфтан мехоҳад? Лоҳутиё, чӯ аз ҳама ҷо ранҷбартар аст, бояд ки зудтар бидиҳӣ ҷон барои Шарқ. Кишварҳои Шарқ аз дигар кишварҳои дунё ақибмондатаранд. Ман барои пешрафти кишварҳои Шарқ аз озодии мардуми он ҷо навро дариғ намедорам. Қодир, Сайрам, Робиа, Бегмурод образҳои кадом асари Сайф Раҳимзоди Афардиянд? Ситораҳои сари танӯр. Асарҳои бачагонаи Сангари Хунии Вегюго ва Бузургии безаволи Эрпатканянро кадом адиб ба тоҷикӣ тарҷума кардааст? Абулқосим Лоҳутӣ. Муайян кунед, ки сухан дар бораи кадом асари тарҷума намудаи Абулқосим Лоҳутӣ меравад. Фоҷиаи барҷастаи ҷаҳонӣ мебошад ва аз 5 пардаву 10 намоиш иборат аст. Воқеаҳои пардаи аввал дар шаҳри Венетсия ва пардаҳои минбаъда дар ҷазираи Кипр мегузаранд. Отелло. Зиёбобои 80сола аз қиссаи одамони кӯҳнаи Фазлиддин Муҳаммадиев бо сухани зерин чиро ба мақомоти салоҳиятдори давлатӣ пешниҳод кардааст? Одамҳои боз нақстар тарбия карданӣ бошед, корам боз пешрафт шавад, гӯед. Ҳама додар бародар бар ин аз як гиребон сар бардоранд, гӯед арақа манъ кунетон. Тадбирҳои муборизаи зидди майнӯшӣ. Идомаи мантиқии мисраи Абулқосим Лоҳутиро муайян кунед. Дар ин кунҷи қафас дур аз гулистон сӯхтам, мурдам. Хабар кун, эй сабо, аз ҳоли зорам боғбонамро. Идомаи мантиқии мисраи Абулқосим Лоҳутиро муайян кунед. Чун Лоҳутӣ ба ҷон миннатпазирам то абад онро, ки бо ман меҳрубон созад бути номеҳрубонамро. Идомаи мантиқии мисраи Лоиқ Шералиро аз шеъри ба модарам муайян кунед. Даруни кулбаш пасти назарногири пур аз дуд. Ба ҳукми қарзи инсонӣ ҷаҳонеро бигунҷондӣ. Идомаи мантиқии мисраи Лоиқ Шералиро муайян кунед. Раҳми Парвардигори мо омад. Нури ҳақ бар диёри мо омад. Идомаи мантиқии мисраи Лоиқ Шералиро муайян кунед. Дар фалак ҷустан ситора санъат асту дар замин хештанро гум накардан низ санъат будааст. Калимаи ҷуд дар ин байти Ҷалолиддини Балхӣ чӣ маънӣ дорад? Ҳар ғулому ҳар канизакро зиҷуд гуфт баҳри ту чӣ орам гӯй зуд. Бахшиш, эҳсон, саховат. Калимаи бадоеъ дар номи асари Зайниддин Маҳмуди Восифи Бадоеъ улвақоеъ чӣ маънӣ дорад? Нав тоза. Калимаи андалеб чӣ маънӣ дорад? Ишқ мебозад бар рӯи боданӯшон андалеб, шоҳиди гул беҳ, ки фикри ошиқӣ дигар кунад. Нозими Ҳиротӣ. Булбул, ҳазордастон. Зери мафҳуми мева, нақибхони туғрал чиро дар назар дорад? Дар сухан туғрал тариқи пухтагонро пеша кун. Меваат гар хом бошад, нест дар дандон лазиз. Ашъори худро. Дар байти нақибхони туғрал миръот чӣ маънӣ дорад? Гар зи миръоти рухат аксе фитад ногаҳ дар об, сарв ҷойи барг орад дар лаби ҷӯбор гул. Оина. Дар байти нақибхони туғрал халоқулмаонӣ чӣ маънӣ дорад? Маро хонанд халоқулмаонӣ, набудам қабл аз ин, аммо кунунам. Офарандаи маъниҳои нав. Калимаи ақсу дар ин байти Саъдӣ ба кадом маънӣ омадааст? Дар ақсои олам бигаштам басе, ба сар бурдам айён бо ҳар касе. Ҷойҳои дурдаст. Хайр дӯстон, насиб бошад дар оянд мувофиқаи адабиётро ҳам мепартоем. Дар канал аз дигар фанҳо ҳам вуҷуд дорад. Дар плейлист Маркази Миллии Теҳсили 2025. Хайр, то буздид.